бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мол Бозор ТВ. дӯстони азиз, имрӯза наворумо аз шаҳри Истаравшан мебошад. ду сар моли зоти шери оригинал тоза пародаҳо аз фермаи ако Охун баҳри шумо пешниҳод менамоем ки молҳо бо гарантия ва бо дили пур метавонтон харидорӣ намоятон. дӯстони азиз, якумаш як моли гиганти белигалофи тозаш дӯстони азиз ки 16-17 литр бошир таъмин кардост. дӯстон гӯсалачаш буққачи ягодара мебошад. гӯсалачам буққача 7 рӯза мебошад. дӯстон мол беҳтарин мол аминтон калониши ҷанивара мол беҳтарин. мана масъали ҷӯштанаш дӯстон қобили саломатиш 100%. 4 доллар ҷумаки чойнакбон шир мерезад. дӯстон бехавотири худохоҳад мегиртон раҳматша мегӯйтон. дӯстон ширрои бинтон машаллоҳ беҳтарин замин наҷоштон дякун мол беҳтарин худохоҳад мегиртон раҳматша мегӯйтон. дӯстон бехавотири ки масъали шир ба мол дакор боштага ҳамин молне ки моли беҳтарин гӯсалачаш худохоҳад 1 сол пули шакара метиҳад. дӯстон мол амитон тоза парода мебошад. сеюм бачаш дандон 8 бел мегӯянд. дӯстони азиз мол беҳтарин нияти мол кардан доштаги боштонага мол аҷоибот неки шир ба дараҷа 16-17 литри стойкои бинтон ҷанивари хушрӯйги бинтон аҷоиб. дӯстон мегиртон худохоҳад иншааллоҳ раҳматша мегӯйтон 16 литр шир. дӯстони азиз мол беҳтарин худохоҳад мегиртон раҳматша мегӯйтон. дӯстон манин гӯсалачаш худохоҳад оянда ба пули шакара метиҳад. дӯстон гӯсалача бинтон той бо ин ҷанивар мол беҳтарин сару кунош рост почко дароз гов худаш ғафс баг ба гав нест неки. дӯстон гиритон худохоҳад иншааллоҳ раҳматша мегӯйтон то хонатона дастсафка мекунанд мебаритон меҷӯштон пула мешумуртон сони. дӯстон бака бинитон баг аҷоиб. дӯстони азиз беҳтарин мол худохоҳад мегиртон раҳматша мегӯйтон. дӯстон молам хушрӯгиша бинитон аҷоибот моли гигант неки. дӯстон моли қӯпал ғаф сару куношу рост ҳама тарафа мол ҳозир алавиёшон пешниҳод мекунем мебинтон раҳматша мегӯйтон. дӯстон сару сина неки аҷоибот. дӯстон ин сару сина бинтон аҷоибот мегиртон худохоҳад раҳматша мана дар вақти роҳ рафтанам дар пойҳояш ягон хел камбудӣ дида намешавад. дӯстон пулаш бошад 37500 сомонӣ 37500 сомонӣ боз муомила ва дастсафка дорад. дӯстон мол беҳтарин аҷоиб. дӯстон неки мол саркунош рост хӯрду хӯрок саломатиш қобилиш ба 100% гарантияш ҳаст. 16 литр шир. дӯстон аз 3 синаш мегӯям ки 16 литр бошир таъмин кардост. дӯстон гӯсалачаш ба 1 синаши мемонанд 3 синаши меҷӯшанд 16 литр шир меҷӯшанд. дӯстон ман долокошам дароз мол беҳтарин. мегузарем ба моли рақами дуюм. дӯстони азиз чорнипёстри ягодара. дӯстон баҳри шумо пешниҳод менамоем ки моли гигант мебошад. дӯстони азиз мола бинтон калониша сару синаи бинтон аҷоибот. дӯстони азиз моли шери будагиш аҳамин синош аҳамин қоматаш маълум худаш. дӯстон мол гигант гандагоҳи калоне ки гоҳ қӯпал сару куношу рост хӯрду хӯрок саломатиш қобилиш гарантияш кити гӯсалачаш. дӯстони азиз панҷшабона рӯза ғуноҷинча мебошад. дӯстон худохоҳад оянда ба пули очиша кара метиҳад. як моли аҷоиб мешавад. дӯстони азиз молам бинитон мол ба дараҷаш рангурӯшам хушрӯ чиста парода. дӯстон шираш бошад ага 16-17 литр бошир таъмин кардост мегӯянд. дӯстон мол беҳтарин аҷоиб машаллоҳ беҳтарин мол сару сина зӯр долако дароз гӯсалачаш ғуноҷинча шохошам метон шохошам чихе хушрӯ моли ферма мегӯянд. дӯстони азиз дар вақташ аз ҷумҳурии Россия ворид шудаги мегӯянд 1 сол пеш. дӯстони азиз ҳозир мегӯянд ки 16-17 литр бошир таъмин кардост. мана молам бинтон мол ганда зӯр неки. дӯстон хӯрду хӯрок саломатиш қобилиш гарантияш кити мегиртон раҳматша мегӯйтон худохоҳад нархи арзон ба мемонем гиритон раҳматша гӯйтон. дӯстон дар вақти ҷӯшиданам дар пойҳояш ягон хел хислати бад ё шатазанӣ хислати бадаш нест. дӯстони азиз мол беҳтарин нияти мол кардан доштаги боштон ага молои чорнипёстр молои зоти ширӣ ва зоти бачате мебошад. дӯстони азиз мана дандон 6 бел 8 бел шудааст. дуюм зоиш мебошад. дуюм зоиш ба 100% мувофиқат мекунад. дӯстони азиз мегиртон худохоҳад иншааллоҳ раҳматша мегӯйтон. мана дар вақти роҳ рафтанам дар пойҳояш ягон хел камбудӣ дида намешавад. дӯстон яке қад баланд мол дароз сару синао зӯр
корсонош ҳам васеъ дӯстони азиз. моли ширӣ будагиш худаш маълум, нияти мол кардан доштаги бошонага моли аз ин беҳата ёфта наметавонтон дӯстон. шахсан худам тавсия мекунам дӯстон, моли ширӣ худаш ами почаош, ами сару синош маълум. мо шумо медонем ки молои Россия молои ширӣ оригинал мебошанд. гап бо поиш ба дӯстони азиз, метитон бо мегиритон дӯстон. яки шир ба дараҷаш молам калониша бинтон, стойкои бинтон чӣ хушрӯ. нархаш бошад ага дӯстон 42500 сомонӣ. боз муомила ва доставка дорад дӯстон. занг харидор бошитон, агар занг зентон шумои номед намегардонанд, худохоҳад бо муомила кара хушрӯ кара муомила кара то хонатона доставка мекунанд дӯстони азиз. моло беҳтарин худохоҳад мегиртон, раҳматиша мегӯетон дӯстон. молам неки аҷоиб, неки як оила як маҳаллаи бемало бошир таъмин мекунад дӯстон. бак аҷоиб, мошаллоҳ. ин бака бинтон анча мунча гов мехе бакаш нест дӯстони азиз. гиритон худохоҳад иншааллоҳ раҳматиша мегӯетон. ин бур 2 сар мол аз фермаи Ако Охун дӯстони азиз.